Ассалому алайкум бинандагони азиз ва ҳаводорони ҳамешагии барномаҳои телевизиони Регар. Барномаи имрӯза иртиботро манзуратон мегардонем. Дар барномаи имрӯза оиди умумият ва фарқияти ҳиндуҳои Турсунзода аз тоҷикон баҳри шумо маълумот хоҳем дод. Барномаи моро пайгир бошед. Дар деҳаи Моҳи Нави ҷамоати Турсун Тӯйчиеви шаҳри Турсунзода як халқият бо номи Пария зиндагӣ менамоянд. Онҳо дар қарни гузашта марзи кишвари Ҳиндустонро убур карда ба воситаи давлати Афғонистон ба Тоҷикистон меоянд. Дар давраи бесарусомониҳо дар кишвари Афғонистон дар шиноснома ҳамчун афғон сабт гардида то имрӯз дар мамлакати мо ҳамчун афғонҳо шинохта шудаанд. Вале онҳо мегӯянд, ки афғон нестанд, балки ҳиндузабонанд. Мо агар аслан гирем, мо халқи афғон нестем, мо ҳиндузабон пария ҳастем. Вақташ бе ки Афғонистону Ҳиндустон гузашта Тоҷикистон ба омодагиянд, иҷа ҳами беҳуҷҷат ки гаштагиянд, вақт соат ки омад ки ҳуҷҷат кардан ба шумо аз куҷо омаден, Афғонистон гирифтан, ҳами документу ҳуҷҷатгузорӣ ба афғон нависта иштибоҳ карданд. Ака мо ҳами ҳуҷҷатгузорӣ ба ҳама ҷо ба афғон гузашт, лекин аслан мо ҳиндузабон парияем. Барои чӣ ки афғоно форсзабон тоҷикӣ гап мезананд, мо ҳиндузабонем. Барои ҳамин ака хай мисол дар бораи миллат ҳеҷ гап не, забонам нею, мо ҳамин деҳа ба узбеку тоҷику афғону русу татор ҳама якҷоя зиндагӣ мекунем. Ина чандин сол шуд ки мана 20 сол зиёд шуд, ман раис маҳаллаи ҳамин деҳа ҳастам. Деҳаи Моҳинав аз 207 хоҷагӣ иборат буда, дар умум 1500 нафар аҳолӣ иқомат менамоянд. Дар ин ҷо халқияту миллатҳои тоҷик, узбек, ҳинду, яъне қавми пария ва дигар халқиятҳо дар ҳамбастагӣ ва сарҷамъона умр ба сар мебаранд. Маҳз аз ҳамин ҷост, ки дар тамоми корҳои ҷамъиятӣ ва ободонӣ намояндагони тамоми миллатҳо дар якҷоягӣ ширкат меварзанд. Агар ба таърих назар афканем, ин миллат таърихи қадима дорад, зеро гузаштагони онҳо дар асрҳои 15 ва 16 низ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон иқомат доштанд. Бинандагони азиз, ин чиноре ки шумо дар навор мебинед, таърихи беш аз 500 сола дорад ва дар оромгоҳи деҳаи Моҳинав ҷойгир шудааст ва дуртар аз ҳамин чинор, яъне дар масофаи 10-15 метр, ҳамзамон қабри шайх Ҷавҳиротӣ ҷойгир шудааст, ки мо баҳри шумо дар рафти барнома бозам маълумот хоҳем дод. Бинандагони азиз, маҳз дар ҳамин ҷой 500 сол муқаддам, яъне дар асрҳои 15 ва 16 як шахсияти бузург бо номи шайх Ҷавҳиротӣ дафн шудааст ва аввалин маротиба дар ҳамин ҷой ҳамон нафарро дафн карданд. Баъд аз гузашти солҳо сокинони деҳаи Моҳинав собиқ Ҷавҳирот ҳамин мавзеъро ба оромгоҳи деҳаашон табдил додаанд. Дар оромгоҳи деҳаи Моҳинав собиқ Ҷаврат якчанд адад дарахти чинор мавҷуд аст ва яке аз онҳо таърихи 400-500 сола дорад. Тибқи иттилои сокинони таҳҷоӣ, хоки оромгоҳ ва ин чинори бисёрсола хусусияти шифобахшии захмҳоро доштааст. Ҳамин чиноре ки шумо мебинед, ай 500 сол иборат, ҳамҷа шифобахш ҳамин чинор. Ягон яра мебуроя, масалан чӣ мебуроя, ҳамина чиша мегиранд, хокша мегиранд, ана чиай? Ҷаҳорат бо мазорат шай, ай хоки ҳамин мегиранд, оварда ҳаминҷа окати чӣ мекунанд, ҳавая кулла мекунанд, мемонанд, ҳамо ки қулуқ ки қоқ шуд, дагардонош мешавад, ҳамин ҷои яра ҳаста, дигар чиз ҳаста, ҳамонҷо мешаканд, ҳавай қоқ шуд, ҳавай кулла, баъд ҳавай шифобахш мешавад. Дар ин оромгоҳ зиёде аз гузаштагони деҳаи Моҳинав, аз ҷумла намояндагони миллатҳои тоҷик, узбек ва ҳиндуҳои париягӣ ба хок супорида шуданд ва ин оромгоҳи абадӣ номи Ҷавҳиротро гирифтааст. Шуғли асосии сокинони ин деҳа кишоварзӣ ва чорводорӣ буда, дар солҳои пештар тамоку низ омода мекарданд. Имрӯзҳо аҳли заҳмати деҳа ба хотири саривақт ҷамъоварӣ намудани ҳосил дар майдонҳо корро ҷоннок намуда, маҳсулоти тару тозаро ба бозор ва марказҳои савдо ба фурӯш мебароранд. Дар деҳаи Моҳинав заминҳои кора миёни миллату қавмҳои мухталифи ин минтақа баробар тақсим карда шудааст. Дар ин замина имрӯз ҷавонони ин деҳа дар корхонаҳои давлативу хусусӣ дар вазифаҳои гуногун кору фаъолият намуда зиндагии хешро пеш мебаранд. Аз аввал мо ҳамин бисёри халқамон ҳамин даври қадим пештара нос мекарданд, тамокукорӣ мекарданд, нос мекарданд. Хоб ҳозир мана баъде ки ҳамин солҳои баъди ҷанг гӯем ҳам мешавад, ҳамин уже бачаҳои моям хизмат багирифтанд, бачаҳои мо хондан аз сар карданд, то он вақта вай набуд ко мисол. Ана баъд ҳозир заводда кор мекунанд, муаллимош муаллимӣ мекунанд, деҳқонаш деҳқонӣ мекунанд, шофёру шофёрӣ мекунанд. Ман худам 25 сол заводда кор кардам, ба гуногун соҳа ба кор кардам. Як келинам медколлеҷда мехонад, як духтарам мехонад, писарам техникума тамом кард, ҳозир Федератсияи Россия ба шофёрӣ мекунад. Хонсодем, кор мекунанд, ҳамин фарқият аз дигар халқ нест. Бадринг дехоти? Я парасази бадринг, а? Ин қавм дар баробари донистани забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва узбекӣ шеваи хоси худро доранд, ки ин тибқи маъхазҳои илмӣ забони пария мебошад. Забони пария ба забонҳои раҷастонӣ, синдҳӣ ва панҷобии нимҷазираи Ҳиндустон наздикӣ дошта, ба оилаи забонҳои ҳинду ориёӣ мутааллиқ аст. Темур Абдуллоев 89 сол дорад. Миллаташ узбек буда, давоми солиёни зиёд мешавад, ки дар ин ҷо зисту зиндагонӣ менамояд. Соҳиби 8 фарзанд, 30 нафар набера ва 4 абера мебошад. Худи ӯ мегӯяд, ки аз солҳои пеш дар деҳаи мазкур миёни қавмҳо ягон низом набуд ва ҳамагӣ дар тӯю маъракаҳои якдигар фаъолона иштирок мекарданд. Аз соли 1961 мо бо мардуми ин деҳа якҷояем. То имрӯз дар ин ҷо миллатҳои гуногун зиндагӣ менамоянд. Ман соли 1961 27 сола будам. Ҳоли ҳозир 89 сола ҳастам. Дар деҳаи мо миллатҳои тоҷик, узбек ва афғон зиндагӣ мекунанд. То имрӯз мо ҳамаамон сарҷамъ ҳастем. Миёни мо фарқият нест. Дар тӯю сур ва маъракаҳои азодорӣ низ якдилона иштирок менамоем. Мо ҳамроҳи раиси деҳа Бегиев Рӯзиқул роҳ пеш гирифтем сӯи хонаи истиқоматии яке аз кӯҳансолони қавми пария Назар Василшоев. Ин марди 75 сола дар ин ҳангом ба таъмиру тармими дари хонааш машғул буд. Салом алейкум. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Саломат, саломат. Ручка тарминде. Назар Василшоев мегӯяд, ки аз ҷавонӣ то имрӯз дар вазифаҳои гуногун кору фаъолият кардааст ва аз шароити зисту зиндагиаш дар кишвари мо шиквае надорад. Ман 75 даромадам, худо насиб боша, мана рафта содем. Акун одаморо ҳамин насиҳат омаш. Ман 20-30 сол қариб заводда кор кардам, армияда будам. 3 сол армияда будам. Аз армия омадам, бо иҷода шофёр шуда кор кардам. Мактаба хондам. Мана қариб 30 сол ман кор кардам. Ман ҳамин ҷода таваллуд шудагӣ, ҳамин деҳада, ҳамин ҷода, ҳамин маконда ҳамомон. Акун ҳозир калонтараш, акун сини соли ман инода калонтараш ман акун. Тибқи иттилои кӯҳансолони деҳа, дар ин ҷо баргузории тӯю маърака ва дигар ҷашну маросим ҳамзамон расму оинҳо якхела буда, фарқият эҳсос намегардад. Зеро аллакай намояндагони қавми пария дар муҳити Тоҷикистон унс гирифтаанд ва худро ҳамчун ҳаммиллати мо мешуморанд. Дигар миллатҳо буд, мо кӯчада омадем, тоҷикам буд, узбакам буд, аралаш. Моям кӯчада омадем, мана аралаш шудем, ҳамамон акун миллати якта шуд ҳамаша. Муносибатамон то ҳозира нағзай, то ҳозира нағзай. Дарсхонаи ман як ҷоя, ҷувори ман як ҷоя, шиштани ман як ҷоя, маърака ман як ҷоя, як хел. Як хел. Дигаргуна нест? Не, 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 не. Дар ҷаласаҳое ки дар назди кумитаи маҳаллаи деҳаи Моҳинав баргузор мегардад, сокинон ҳам аз миллатҳои тоҷик, узбек ва афғон, яъне қавми пария, якдилона иштирок намуда, барои ободии деҳаву маҳалли хеш сарҷамъона кӯшиш менамоянд. Таълиму тадриси насли наврасу ҷавон ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти ҳукумати кишвар қарор дорад. Аз ҳамин лиҳоз дар деҳаи Моҳинав наврасону ҷавонони синну соли мактабӣ пурра ба таълиму тадрис фаро гирифта шуданд. Директори муассисаи таълимии рақами 84 Хосият Ашуралиева ба мо иттилоъ дод, ки Толибилмони ин қавм баъд аз хатми мактаб ба макотибҳои олӣ ва касбии мамлакат дохил шуда, таҳсили худро идома медиҳанд, вале ҷавонмардон бошанд, барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳисси баланди ватандӯстӣ доранд. Муассисаи мо дар деҳаи Моҳинав 1 ва деҳаи Ҳаёти Нав, дар байни ҳамон ду деҳа ҷойгир мебошад. Дар ин муассиса 40% хонандагон қавми пария, яъне ки миллати афғон мансуб мебошад. Онҳо дар мактаб фаъол ҳастанд, хуб мехонанд. Баъди хатми муассиса онҳо ба хизмати ҳарбӣ мераванд, масалан фарзандашон ба хизмати ҳарбӣ мераванд, ё ин ки касбомӯзӣ бисёр духтаро ҷалб карда мешавад аз ҳамин қавм, яъне ки қавми пария, миллати афғон. Дигар масалан дар муассисаи мо боз миллати ӯзбек, тоҷик бисёр мехонанд. Онҳо анамун се миллат бисёр иттифоқ ҳастанд. Дар таълимгоҳи рақами 84 464 нафар хонанда таҳсил намуда, аз ин теъдод 244 нафар духтар ва 220 нафар писар мебошанд. Ҳамзамон дар бинои дохилии муассиса акси он ҷавононе, ки дар сафи артиши миллии мамлакат адои хизмати модарватан намуда истодаанд, овезон карда шудааст. Бинандагони азиз, муассисаи таълимии рақами 84 дар байни деҳаҳои Моҳи Нав, Ҳаёти Нав ва Меҳнат ҷойгир буда, фарзандони қавми парияи ҳиндузабони деҳаи Моҳи Нав низ дар ҳамин муассисаи таълимӣ таҳсил мекунанд, ки қариб 40% хонандагони ин таълимгоҳро ташкил медиҳанд. Сарвари таълимгоҳ ва омӯзгорон ба мо иттилоъ доданд, ки фарзандони қавми парияи ҳиндузабон дар муассиса ба монанди ӯзбекҳо ва тоҷикзабонон фаъол буда, дар дарсҳо фаъолона ширкат меварзанд, ҳамзамон забони тоҷикиро низ хуб медонанд. Дар бораи таърих, забон ва урфу одатҳои қавми пария зиёда аз 5 китоб ва махазҳои илмӣ мавҷуд аст. Дар ин катибаҳо ба таври возеҳу равшан оиди гузаштагони қавми парияи ҳиндузабон афсонаву ривоят ва маълумотҳои муҳим оварда шудааст. Раиси деҳаи Моҳинав Рӯзиқул Бегиев мегӯяд, ки онҳо як маросим ва ё ҷашни фарқкунанда аз дигар миллатҳо доранд, ки ин анъана унвони каяйро дорад. Фарқият нест гӯям мешавад, барои он ки ҳозир ҳами кадом инсон куҷое буд ки зиндагӣ кунад, баъди байни тоҷико тоҷикӣ, ӯзбеко ӯзбека ҳами урфу одат як шуда. Фақат як мо ба ҳами фарқият доштагиш ҳами ки мо як маърака дорем ва я на ӯзбеку на тоҷику на ягон миллат намегузоранд. Ин як таоми караи гуфтагӣ аст, Ҳазратул Ғавсул Аъзам таомаш. Ҳавая ҳар як инсон ният мекунад, ки мисол ман касалим саат шава, ё фарзанддор шавам, ё ягон мисол хонадор шавам. Хуллас калом як нияте мекунад, ки ҳамин нияташ баррасад, баъд ҳамин маъракае мегузоранд. Ин фақат халқи мо да ҳаст. Ҳамин як ҳалво, ранги ҳалво тайёр мекунанд, карае мепазанд. Ҷамъие ки ҳамин ака ҳозир мо афғон мегӯем, барои он ки документ ба афғон гузашта, аслан пария ҳастем. Ҳамин куҷое ки Тоҷикистону Ӯзбекистону Варзобу Ёвону Кӯлобу куҷое ки ҳаст, ҳамин инсонҳо хабардор мешаванд, мебиёнд. Ягон одам намонда, ҳар як оила як намоянда бояд биёд, ки ҳамин маъракае бояд гузаронад. Ана ҳамин фарқиятш ҳамин. Дига ҳама тӯи маъракамон якае. Чуноне ки дар боло қайд кардем, аз ин қавм дар даъватҳои тирамоҳиву баҳории наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷавонмардон бо хоҳиши худ ба хизмати модар ватан сафарбар карда мешаванд ва маросими гусели наваскарон ба хизмати ҳарбӣ низ дар ин деҳа фарқкунанда аст, зеро ин гуна маросим ба монанди тӯю сур гузаронида мешавад. Аку бештар хизмат мерафтагӣ сабабаш ки ин ки бачаҳои мисол аку чӣ гӯям, ҳозир хондан ба имкон надоранд. Гоҳ мана медонед, ки ҳозир ҳама ҷо маблағгузорӣ карда мешавад. Баъд мебинанд, мегӯянд, ки ҳамин ор номуси ҳамин ватандӯстӣ ҳаст, ки хай баъди хизмат биём, хонданам осон мешавад, мега як льгот мешавад, квота мешавад. Барои ҳамин шофёрӣ ба мехонанд, ҳамин дастсаф ба ҳам шаҳодатнома ронандагия мегирану ҳам ва ина шахсан ду писари ман ҳар душам хизмат барафтагина, пишташ айнаш 8 нафар, айваяш 7 нафар ҳамин якҷоя ҳамсинфову ҷӯраҳош кати рафта хизмат карда омаданд. Сокинони деҳаи Моҳи Нав, бахусус намояндаи қавми пария Рӯзиқул Бегиев борҳо аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва ташкилотҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ бо сипоснома, сертификат ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шудаанд, Ки ин барои бозам баланд гардидани сатҳи зиндагӣ ва ободиву зебогии ин рӯсто мусоидат менамояд. Намояндагони қавми ҳиндузабони пария бошад, имрӯз худро тоҷик ва тоҷикистонӣ меҳисобанд. Мо ҳамиҷа таваллуд шудагӣ, мо ҳами халқи ҳамиҷаем. Дуруст, Афғонистон ҳам хештаворо ҳаст, рафта омадан, иҷаам омадан, лекин ваё мегӯянд, ки ҷаннат дар ҳақиқат дар ватани шумо будае. Мода мега ҳама чи ҳастай, оромона хона монда шишта наметонем. Ҳам як банг мекунад, взрыв мешавад, мега мо хурдаги авқотамон надонем, вай намонад. Ина мо ба Худо ба шукр, ки ҳами хеле роҳбар дорем, пешвои миллат дорем, ки моя узбегу тоҷику татару русу қирғизу туркман намега. Мо ҳамамон тоҷикистонием. Барои ҳамин мо ҳамеша фахр мекунем дар борае ки ҳаме ки дар Тоҷикистон таваллуд шудем ва зиндагӣ мекунем. Ватани мо азизамон ҳами Тоҷикистон, албатта. Имрӯзҳо мардуми пария на танҳо дар шаҳри Турсунзода, балки дар деҳоти Афғонобод, қалъаи Ҳисор, Правда, Восток, болои канал, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Шаҳри Нав иқомат менамоянд. Эшон аз шароити зиндагӣ ва муҳити орому осудаи Тоҷикистон шукргузорӣ намуда, аз он меболанд, ки бо вуҷуди миллату забонашон дигар будан, зодаи тоҷикистонӣ азиз ҳастанд. Тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин лаҳза барномаи имрӯзаи «Иртибот» ба поён мерасад. Мо дар ин барнома доири умумият ва фарқияти қавми парияи ҳиндузабони шаҳри Турсунзода барои шумо маълумот додем. Ин буд ҳиссае аз қиссаи ҳаёту зиндагии қавми парияи ҳиндузабони шаҳри Турсунзода. То барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.